ассалому алейкум шунавандагон ва тамошобинони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо сирпиёз ва хусусиятҳои шифобахшии он мебошад. сирпиёз яъне ки чиснок ба организми инсон бисёр таъсири калон мерасонад. таркиби сирпиёз аз пайвастагиҳои натрий, калий, калтсий, магний, кислотаҳои сулфат ва фосфор ва аз витаминҳои С, Д, Б ва моддаҳои истихроҷкунандаи равғани эфир иборат мебошад. ба таркиби сирпиёз зиёда аз 400 компонентҳои муфид ки дорад дохил мешавад, ки он ба организми инсон хело ҳам зарур мебошад. сирпиёз дорои яъне ки гардиши хунро тезтар ва фишори хунро пасттар мекунад. ҳамчунин зидди илтиҳобовар мебошад. сирпиёз метавонад на танҳо зидди пиршавӣ ва ифлосшавии артерияҳои марказӣ, балки артерияҳои канориро низ дуруст намояд. натиҷаи дилхоҳ метавонад баъди истеъмоли ҳаррӯзаи 2-3 донаи сирпиёз ба даст ояд. ба сирпиёз бӯи баланди махсусро моддаҳои сулфиддор медиҳанд. аз ин рӯ барои раҳо намудани бӯй аз даҳон пораи лимӯ, шохчаи ҷаъфарӣ яъне ки петрушка, тухми ҳел, кардамон, дорчин яъне ки корица хоида бинед ва ё ин ки даҳонатонро бо шир чайқонед. баъд бӯи пиёз аз даҳон меравад. сирпиёз масъунияти баданро мустаҳкам менамояд. организм қобилият пайдо мекунад ки бар зидди таъсиротҳои зиёновари муҳити зист мубориза барад. яъне ки он вирусҳое ки ба организм ё ки бактерияҳое ки ба организм дохил мешавад, сирпиёз ҳамаи онҳоро нест месозад. сирпиёзро ба таркиби бисёр дорувориҳо истифода мебаранд, ки дар таркиби он доруҳое ки аз сирпиёз омода шуданд босамар мебошанд. яъне ки ба ҳуҷайраҳое ки касалиҳои саратонро ба вуҷуд меоранд, онҳоро сирпиёз метавонад нест кунад. ва агар як мавқеъ дар як рӯзҳои муайян истифода бурда шавад, ҳамаи ҳамин касалиҳои саратонро ба тамом аз бадан метавонад нест кунад ва умри инсонро дарозмуддат мекунад. боз сирпиёз метавонад боиси нобуд шудани микрофлораи рӯда ва нороҳатии он гардад. ҳамчунин сирпиёз барои табобати харобшавии системаи асаб, бемориҳои пешобдон, барои покизасозии организм тавсия дода мешавад. сирпиёз қодир аст варами хатарноки мағзи сарро нест кунад. ҳамчунин таъсири мусбати сирпиёз ба фаъолияти дил исбот карда шудааст. табобат бо сирпиёз аз таърихи тибби қадим ба мо маълум аст, ки ҳангоми гирифтор шудан ба бемориҳои синга, яъне ки вақте ки аз сабаби нарасидани баъзе витаминҳо ин беморӣ пайдо мешавад, сирпиёз ба ҳамин гуна бемориҳо ҳам даво мебахшад, ки инро вақте ки ба хӯрок ё ки худашро истеъмол намоянд, бо нон истеъмол намоянд, ана ҳамин касалиро даво мебахшад. муолиҷаи дандон бо сирпиёз. ҳиссаи сирпиёзро ба ду қисмати баробар ҷудо намуда ба рӯи даст, он ҷое ки духтур набзи шуморо пайдо намудааст. яъне ки он ҷое ки набзи шумо медонед ки набз дар банди дастҳо мезанад, дар ана ҳамон ҷо сирпиёзро мегузоранд. агар тарафи чапи дандон дард кунад, ба тарафи чапи даст яъне ки набз 15-20 дақиқа мегузоранд, баъд дардҳои дандонро шифо медиҳад. агар тарафи рост дард кунад, набзи тарафи дасти рост мегузоранд, дарди дандонро баъд аз 15-20 дақиқа бартараф месозад. ва барои халосӣ аз кирми рӯда низ инро ҳамчун дору яъне ки доруи шифобахш истифода бурда мешавад. ба болои 10 грамм сирпиёзи тозакардашуда об ва ё шири ҷӯшида истодаро резед. он барои 2 маротиба иҷро намудани микроклизма кифоягӣ мекунад. ҳангоми гирифтор шудан ба бемории дарди гулӯ метавонед гулӯятонро бо маҳлули аз сирпиёз омодашуда чайқонед. як ҳиссачаи сирпиёзро реза намуда ба болояш 1 стакон оби ҷӯшонидашуда резед. 1 соат онро нигоҳ доред ва баъд истифода баред, яъне ки гулӯятонро чайқонед.
و برای معالجه بیماری‌های راه نفس نیز استفاده برده می‌شود. 5 دندان یعنی 5 قسم سیرپیاز را گرفته قیمه کرده به آن جرغود اضافه نمایید. یعنی که در بعضی محل‌ها جرغود را قطیق هم میگویند. به آن اضافه نموده تا 30 دقیقه یعنی که نیم ساعت نگاه دارید. محلول آماده شده را میتوانید در حالت گرم یک قاشقچگی در یک روز یک چند مرتبه استعمال نمایید. با همین انشاءالله بیماری های راه نفس شما شفا می‌یابد. این بود معلومات کمی درباره خاصیت های شفابخشی سیرپیاز و ما در ویدیوهای آینده نیز حرکت میکنیم خاصیت های دیگری شفابخشی سیرپیاز یعنی که چسناک رو به شما گفته باشیم. به کانال ابونه شوید، به ویدیو لایک کنید، کامنتار نویسید و به دوستانتان روان سازید. در پناه خدا باشید. همیشه سلامت و باردوام.